салом дӯстон, дирӯз дар ҳамаи расонаҳои варзишӣ як бомбаи хабарӣ пайдо шуд. Ҳамлагари Португалияи дастаи Ювентус Криштиану Роналдо нияти ҷиддии рафтан аз сафи туриниҳо дорад. Барои ин Криштиану хоҳиш кардааст, ки ӯро дар ҳайати асосӣ ҷо надиҳанд. Инам дар ҳолест, ки қаблан сармураббии туриниҳо Массимилиано Аллегри бо боварии комил ишора намуд, ки Роналдо дар Ювентус боқӣ мемонад. Мо имрӯз дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, мавсими нав бо томи санъату зебогию ҷолибияташ баргузор шуда истодааст. Бештари тоб рақобатҳо дирӯз баргузор шуданд, аммо имрӯз ҳам метавонем якчанд бозиҳои ҷолибро дар Англия, Италия ва Испания тамошо кунем. Барои бозам шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед ба дӯстони мо аз 1x муроҷиат кунед. Онҷо ба ҳамаи бозиҳо кайфсинтҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имконатро аз даст надиҳед. бозингари ҷони дастаи Барселона Ильяш Мориба якравиро пешаи асосии худ карда ба шартҳои Барселона ҳеҷ розӣ намешавад. Дастаи каталонӣ ба футболбози 18-сола шартномаи нав пешниҳод кард, аммо Мориба аз он даст кашид. Ӯ мехоҳад, ки Барса шартҳои ӯро қабул кунад. Як рӯз қабл Ильяш Мориба дар инстаграми худ чунин навиштаеро дар сторизаш монд: гумону тахминҳо зиёданд, аммо ҳақиқатро ҳеҷ кас намедонад. Ильяш Мориба аз кадом ҳақиқат мегӯяд ба ҳеҷ кас маълум нест, аммо як чиз аён аст: чанд дастае ҳастанд, ки метавонанд маблағи мехостаи Морибаро бо ӯ пардохт кунанд. Инҳо Челси, Манчестер Сити ва Лейпциг мебошанд. Ҳамчунин ба ин дастаҳо Тоттенхем ҳамроҳ шуд. Даста аз қисмати шимолии Лондон омодааст, ки музди маоши хуб барои нимҳиматгари 18-сола таъмин кунад. Гап сари он маблағе меравад, ки Барса пардохташ карда наметавонад. Мориба дар ҳайати ҷавонони Барса ҳам яке аз бозингароне буд, ки дар қиёс бо дигарон маблағи зиёд талаб мекард. Танҳо Хави Симонс аз ӯ бештар маблағ ба даст меовард. Бо омадан ба дастаи асосии Барса футболбози 18-сола худро гум накард. Дар садди баланди футболиам Мориба худро дар макони мувофиқ эҳсос мекард, вале он чанд бозии хуб дар мавсими гузашта кафолати онро дода наметавонад, ки Мориба ҷойгузини Хави ва ё ки Иньеста мешавад. Тибқи хабарҳо дастаи Тоттенхем бо агентҳои Мориба дар ҷараёни гуфтушунид ҳастанд ва ба фарқ аз дастаҳои дигар Тоттенхем рӯзҳои охир бештар фаъол мебошад. Шартномаи Ильяш Мориба тобистони соли 2022 ба анҷом мерасад. Агар муносибатҳои тунди ӯ бо Барса ба вазъи мӯътадил наоянд, футболбози 18-соларо бо пироҳанҳои дастаи дигар иншааллоҳ мебинем. Реал Мадридро ҳафтаи пурҷӯшу хуруш ва дорои мавҷҳои калони шабеи уқёнус интизор аст. Равзанаи трансферӣ ба анҷоми худ наздик мешавад. Дастаи шаҳри Мадрид пешниҳоди худро барои харидории Килиан Мбаппе омода мекунад. Тибқи хабарҳо, Реал маблағи 130 миллион евроро омода кардааст. Ин маблағро мадридиҳо барои харидани Мбаппе зери болиш гузоштанд. гуфта мешавад, ки Реал пешниҳоди харидани Мбапперо 30 августи соли ҷорӣ хоҳад кард. Як омили дигар ҳам ба нафъи мадридиҳост. худи футболбози фаронсавӣ ҳам хоҳиши рафтан аз Парижро дорад. Хатсайри интихоб кардаи ӯ Париж, Мадрид мебошад. Мухлисони ПСЖ ҳама инро аз расонаҳои варзишӣ хуб медонанд. Ба ҳангоми бозиҳо тарафдорони дастаи шаҳри Париж норозигиашонро бо ҳуштакашиҳо рӯшод баён мекунанд. Ҳарчанд роҳбарияти ПСЖ бовар доштанд, ки омадани Месси ҳавасмандии Мбапперо ҷиҳати мондан дар Париж бештар мекунад. Аммо Мбаппе аз ният ва орзуи бозӣ дар Мадрид даст кашиданӣ нест. Нимҳимоятгари ҳуҷумкори швейтсарӣ Жердан Шакири корномаашро дар дастаи Олимпик Лион идома медиҳад. Пеш аз ҳама дар ин бора инсайдери машҳур Фабрицио Романо хабар дод. Акнун ин хабар статуси расмиро гирифт. Маблағи гузариши Шакири 12 миллион евроро ташкил медиҳад. нимҳимоятгари машҳур баъд аз чемпионати Аврупо дар ҷустуҷӯи дастаи нав буд. Акнун дар Лигаи якуми Фаронса бозӣ хоҳад кард. Бо дар назардошти он, ки лидери асосии Лион Мемфис Депай ба дастаи Барселона гузашт, Шакири дар Лион метавонад лидери асосӣ шавад. Барои ӯ ин чизи нав нахоҳад буд. Дар Швейтсария Жердан лидер дар майдон ва берун аз он мебошад. аз ӯдаи ин кор бо сарбаландӣ баромадан метавонад. дар мавсими ҷорӣ Шакири дар Ливерпул ягон бор ба майдон набаромад. қаблан гуфта мешуд, ки баъди рафтани Вейналдум барои Шакири метавонад имконияти хуб дар Ливерпул пайдо шавад, аммо Клоп ба ин футболбоз таваҷҷӯҳи кам зоҳир мекард. коршиносони соҳа ишора мекарданд, ки барои Шакири дар Ливерпул танҳо дар он ҳолат мавқеъ пайдо мешавад, ки агар Юрген Клоп дастаро бо шакли ҷойгиршавии 4-2-3-1 ворди майдон кунад, вале Клоп аз таъри классикии 4-3-3 даст кашиданӣ нест. мавқеъ барои Шакири дар Ливерпул танг буд ва нимҳимоятгари швейтсарӣ барои фатҳи қуллаҳои нав ба Фаронса сафар намуд.
алегри қаблан гуфт ки худи роналдо хоҳиши дар ювентус монданро дорад. умуман вазъи криштиану айни ҳол аҷиб аст. чунон менамояд ки ягона роҳ барои футболбози португалӣ мондан дар ювентус мебошад. реал ӯро бар намегардонад. анчелоти ҳарчанд ба ҳамлагари португалӣ ибрози муҳаббат ҳам карда бошад, дар баробари ин ишора намуд ки реал ба оянда назар меандозад ва криштианоро баргардонданӣ нест. агенти роналдо жорже мендеш хизматҳои мизоҷи худро ба дастаи манчестер сити пешниҳод кардааст, вале шаҳриён бо томи ҳастӣ Харри Кейнро мехоҳанд. манчестер юнайтед ҳамон дастае нест ки дар ҳамин шабрӯз криштианоро ба ҳайат даъват кунад. бо дар назардошти ҳолати беҳтарини физикии бозингари португалӣ барои рафтан ба осиё ва ё амрико ҳоло барвақт аст. ҳадди ақал 1-2 мавсими дигар криштиану роналдо дар сатҳи чемпионатҳои муқтадири аврупоӣ бозӣ карда метавонад. шояд соли оянда мо роналдоро ҳамроҳ бо месси дар шаҳри париж бубинем. мушкили криш дар ювентус маоши калони ӯст. дастаи шаҳри турин ҳам дар ҳолате нест ки ба футболбози португалӣ маоши ҳаҷми калонро пардохт кунад. аз ҳамин лиҳоз криштиано бояд собит кунад ки ба маоши худ меарзад. ҳамлагари португалӣ бозиро бар муқобили удинезе дар ҳайати бозингарони захиравӣ оғоз карда дар рафти бозӣ ба майдон ворид шуд. ӯ ҳатто дар дақиқаи 95 тӯбро вориди дарвозаи рақибон кард, вале вар голи роналдоро нораво шуморид. вобастагӣ ба майдон баромадани криштиано дар ҳайати асосӣ ва хоҳиши рафтани ӯро Павел Недвед бекор ва инкор кард. Недвед ки дар сатҳи роҳбарии дастаи Ювентус кору фаъолият дорад, ин хабарро беасос гуфта ишора намуд ки Роналдо дар Ювентус боқӣ мемонад. сабаби дар ҳайати асосӣ набуданаш он аст ки дар оғози мавсим Криро ба ҳолати беҳтарини варзишӣ баргаштанӣ аст. барои тасдиқи ин гуфтаҳо Недвед мисол овард ки Келини ҳам дар ҳайати асосӣ нест, яъне сабаби набаромадани онҳо дар ҳайати аввалият танҳо характери варзишӣ дорад ва аз ин бояд ҳангома насохт. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.